мақомоти русия гуфтанд рафтори ронандаи автобусеро месанҷанд ки аввали моҳи октябр мусофиронро дар дохили автобус монда худаш ба намоз пардохтааст. ҳодиса дар кишвари Хабаровски Русия рух додааст ва ширкати автобусҳои шаҳрӣ гуфтааст ронанда муҳоҷири корӣ аст. ҳоло маълум нест ба ронанда чӣ кор кардаанд, танбеҳ гирифтааст ва ё чизи дигар. аммо ин ягона ҳолате нест ки сокинони Русия аз ибодати муҳоҷирон дар кӯчаҳо шикоят мекунанд. ҳафтаҳои ахир наворҳои зиёде дар саҳифаҳои миллатгароҳои рус дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шуд ки муҳоҷирони кориро ҳангоми адои намоз инҷову онҷо нишон медиҳанд. корбарон ҳам ин рафтори муҳоҷиронро интиқод мекунанд ва онро таблиғи дин дар маконҳои ҷамъиятӣ медонанд ки ба қавли онҳо дар Русия мамнӯъ аст. як муҳоҷири тоҷик дар Москав гуфт воқеан шоҳид мешавад ки муҳоҷирон аз Тоҷикистон, Узбекистон ва Қирғизистон дар кӯчаву паскӯчаҳо ва таваққуфгоҳҳо ҷои намоз меандозанду намоз мехонанд. ҳастанд таксисто со вақти нами основни нами вақти пешин ё асру шом мешавад. Дигар олад намешавад. Ин ду вақт ё аср ё шом ё пешин дам кам мешавад. ана основной асру шом ито вақтҳо зиёда ҳама кам шуд. ҳам мақсад дигар вай вақт намебуд. мақсад айли Москва то пеш масҷиди мери ки мисол як 3-4 соат вақт мегузарад. ҳамонҷо мепарду мошин шиман мекунад мехонд ҳамон як пеши дома ё дар пеши мусоркат ё дар пеши рахзар 2 минут 2 дақиқа мегузарад меравад. ба гуфтаи ин муҳоҷир полис ба намозгузорӣ дар ҷойҳои ҷамъиятӣ камтар дахолат мекунад ва аксаран мардуми таҷоӣ аст ки эътирозу шикоят доранд. Валентина Чупек ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон ки қаблан дар Русия зиндагӣ мекард гуфт қонунгузории ибодатро дар маконҳои умумӣ манъ накарда дақиқан иҷозат низ надодааст. ба гуфтаи ӯ агар мақомоти Русия бихоҳанд барои ин амал ҷазо пайдо мекунанд. агар ба таври таҳрифомез шарҳ диҳем ин амалро мешавад майдаавбошӣ унвон кард. зеро намозгузорон ба зону мезананд, рӯи гилемча менишинанд, дастҳояшонро болову поён мекунанд. инро метавонанд ҳамчун майдаавбошӣ баҳо диҳанд. аз ҷониби дигар дашном ҳақорат кардани намозгузорон дарафт додан ба онҳо низ майдаавбошӣ ба ҳисоб меравад. аммо мутаассифона дар Русия ҳукуматдорон миллатгаро ҳастанд ва онҳо касеро ҷазо намедиҳанд ки ноҳақ аст, балки аз ду ноҳақ касеро ҷазо медиҳанд ки чашмони обӣ ва мӯи сари зард надорад ва чашмкабуди мӯй зард беҷазо мемонад. мутаассифона. мақомоти Русия мегӯянд намозгузории муҳоҷирон дар ҷойҳои ҷамъиятӣ таниши иҷтимоиро ба бор меорад. Валерий Фадеев, раиси шуро оид ба рушди ҷомеаи шаҳрвандӣ ва ҳуқуқи инсон дар Русия, ибтидои моҳи октябр гуфт ки хондани намоз дар маконҳои ҷамъиятӣ ба рӯҳияи замона созгор нест. таниши иҷтимоӣ аз ин ҷо сар мезанад. ин масъала марбут ба фарҳанг, забон ва ҳамгироӣ аст. вақте касе дар метро ҷои намоз меандозаду намоз мехонад, ин номақбул аст. Адҳам Ҳайдарзода, донишманди улуми исломӣ, дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, дар масъалаи намозхонии муҳоҷирон дар Русия Шурои уламои Тоҷикистон бояд фатво содир кунад. Радиои Озодӣ барои дарёфти назари Шурои уламо дар робита ба ин мавзӯъ муроҷиат кард. дар сурати дастрас шудани посухи Шурои уламо онро нашр хоҳад кард. Рӯҳонии тоҷик гуфт, ислом ҳам ибодат дар роҳро ҷоиз намешуморад. пайғамбар дар 7 ҷо намоз хонданро наҳй кардаанд, аз ҷумла дар роҳ. дар роҳ уламо гуфтанд ки дар шарҳи ҳадис сабаби он аст ки инсоне ки дар роҳ намоз мехонад бо гузаштани ҳамон инсонои раҳгузар хушаш перешон мешавад ва хушӯаш дур мешавад. дар шабакаҳои иҷтимоӣ зери ин гуна видеоҳо худи корбарони тоҷик ҳам муҳоҷиронро сарзаниш мекунанд ки дар кишваре бо фарҳанги бегона ин корро мекунанд ва оқибаташро намеандешанд. дигарон зери барфу борон рӯи роҳу кӯча намоз гузоштанро худнамоӣ ва ё ифрод мешуморанд ва сабаби онро камсаводии муҳоҷирон меноманд. муҳоҷири тоҷик Далер ки дар Москав таксиронӣ мекунад гуфт, муҳоҷирон набояд бо рафтори худ бо оташи муҳоҷирситезӣ дар Русия доман бизананд. ватани мо нест дар ҷои намоз хондан дар кораи ки бисёр дар ҳеҷ гах халал натеҳӣ. биён намозхонаҳо ҳам ҳаст камчи ки ҷору муайян кун. хай ҳамин диди ки ҳамино ҳам хекардес ям якум бор нест даму раҳ ҳам бенамозхонӣ ҳам даму раҳ ҳам бинам рӯ ҳам бинам мисол ҳамин боҳона мекунанд ки я айб ёвам. Валентина Чупек, ҳомии ҳуқуқ, мегӯяд дахолат ва монеъ шудан ба намозгузории муҳоҷирон дар Русия тамоюли нав нест, балки ба гуфтаи вай аз солҳо пеш мушоҳида мешавад ва вобаста ба сатҳи муҳоҷирбадбинӣ каму зиёд мегардад. Ба қавли хонум Чупек, муҳоҷирон ба намозгузорӣ дар маконҳои умумӣ ё дар кӯча барои худ дарди сар мехаранд, коре ки набояд кунанд.